масофаи байни моҳу замин. масофаи байни замин ва моҳ ҳамагӣ 384403 километрро ташкил менамояд ва агар бо ҳавопаймо бо суръати 1000 километр дар як соат аз замин ба моҳтоб парвоз намоем, пас 16 шабонарӯз вақт лозим аст. моҳ ин сайёра нест, балки радифи замин мебошад. масоҳаташ, диаметраш назар ба замин 3,7 маротиба камтар аст ва ҳаҷмаш қариб 50 маротиба кам аст. масоҳати рӯи моҳтоб аз масоҳати рӯи замин 13,5 маротиба кам аст. вазни моҳтоб аз вазни замин 80 маротиба кам буда, ҳарорати ҳаво дар моҳтоб аз -127 дараҷа селсиус то +127 дараҷа селсиус мебошад ва дар он ҷо ягон нишонаи ҳаёте нест.